ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 11-ам дарвоза 6-м рияд. нелхел миёед 11-ам дарвоза 6-м рияд айнами тарафи саршавиш. мисол нами дарвозае, ин дарвозаи Корвон 11-ам дарвоза инҷа. нелхел миёед 6-м рияд. 6-м рияд якам магазин. Якам магазинда инҷада абаяҳо ҳаста, ина абманко ҳаста, доро бо нав омадан ё будан тамом шидан. ина марҳамат кадомида дар кора ё размерашон сар мешава ай размер 48-м размер то 58-м размер пуша метавонед ки занг бизанед. 58-60 да мешава. марҳамат чизоё нарх ё 350 сомон. материал шифони тоза, стил дубайский. Дубайский стилай ё двойка ҳам. Двойка ҳам абая доранд, ҳам кирта доранд. баъд кирташон айта таи бо чикол дорад. тройка не хай двойкашон бигем мешава. ба дараҷаи оли назан чанд расветка дори напа инаи арусунашад. инаи барои арусо ҳай сафедиш ҳастай. инаи бирюзови ҳастай. 5 та расветкаш пака ҳастай. метавонем ки занг бизанем, мо шумода доставка мекунем. марҳамат ай дур мегирем ё дарозан. баъд майда ҳам мешаванд. баъзеш одамода мисол размере ки майда намёбед калонтар ҳастай. шумо метавонед ки камтар майдашам кунед, барое ки ҳам айта ҳам айбар чӣ мешавад. на ё бирӯзиёша нархи ҳамаям ё 350 сомон. ҳам санги зард қатъи ҳаста иҷа, ҳам ранги сафед қатъи. марҳамат инаи барои арӯсҳо ҳастай. иҷа хай ҷош камтарак нағз нестай. неҷада ҳастай бо савзш. хулоса ки амиҷа омадем 11-ам дарвоза суроғ мекунем. якам одам ойшапа. ойшапа суроғ кардем, сразу ҳамин одам шуморо мегира. и борои навинкашанд. борои навинкашанд. боро набудан бо нав омадан. ина марҳамат бинед. материалашон шифони тоза якам сол, стили дубайский. стил дубайский стил қатъи. ина марҳамат. ина марҳамат бибинед иҷада. бо ҳастай иҷада абманко. абманко ҳам тамом шуда будан. ина ҳозир нархи ё 300 сомон. размершон ай 46 сар мешавад то чанда? то 56 размер пака ҳастай. то 56 пуша метавонед. ина якта расветка, дута, сета, чорта. чорта расветкаш ҳастай. ина 5 расветка 300 сомон. ина марҳамат бинед. иҷада ё чӣ мешаванд ё снимат мешаванд. метавонед ки ҳами абманкара ҳамира метавонед ки бо ба дига киртаам бупӯшед, барое ки снимаише снимат мешавад. ина марҳамат ҳозирашда 6 та свет ҳастай. 6 светш мондагия. размер 48 то 56 то 56 пуша метавонед ки омада ай дукони ойшапа харидорӣ кунед. и сангош вообще вайрон намешаванд. да стиралинам намекунанд. стиралина вайрон намекунанд. чанд қари ки мехоҳед шумо проверка кунед. ягон майда ё сангошон зур задагия, яъни качество задагия. марҳамат ин нархи савзшай бирӯзиёви ҳам дора, молочни ҳам дора, сия ҳам дора, кабут ҳам дора. баъд неҷа савзшам будааст. хайҷа камтар одам бисёрае малка шурӯъ абзор кардан наметавонам, лекин ҳам гуфта метавонам ки чизое ки аями дукони ойшапа мегирен. 11-ам дарвоза дай, 11-ам дарвоза 6-м рияд якам одамай. якам одамай. ёфтанаш қин нестай, осонакай. иҷада инаёра бо камтар дига дар борашон маълумот диҳем. ё набудан нав омадан набуд. ё стили дубай кардагиян, стили дубайский. марҳамат ё дубайский тозаш 1300 сомонаш. анаҷа шумо метавонед ки дар 350 сомон почти ҳамо качествоа. чизе ки шумо дар экран дидесен ё ма гарантия дода метавонам, барое ки пеш мебинам чизош аҷоибот фасони зурам. инаи светш намедонам се кабути берангакай. омадем ойшапа суроғ мекунем. якам дукона, якам дукон. 11-ам дарвоза 6-м рияд якам дукон. бо касе ки айноми канали Libos TV гап мезанад бо арзонтарам гирифта метавонад. иҷа аптовияй, ҷои аптовияй
монархи донара шумо да гап задисем. Касе ки дона мегира нархи ҳам 350 сомона. Масъалаи чӣ шамо шумо да гап занем. Инаям остиношам санг доранд. Ешам санг доранд. Сангошон крепки задагиай. Нами чӣ хеле ки буги качествое ко, анам хе качество задагиан. Ина. Качествошон аҷиб. Стиралида одамое ки гирифтан меган стиралида. Чӣ намекунанд, намерезанд. Ҳай ёра ки эҳтиёт кардан мепӯшен. Мисол барои туи маърака, барои як ҷо рафтана основной. Лекин чизое ки шумо дидестем, 100% гарантияш қати чизои наз. Пока ҳозир размер ҳастай, шумо метавонед ки размери дил хотуна заказ кунед. Сар мешава ай 46 то 58, яъне ки то 58 размер 60 пуш дар мешава. Ба ғайр аз ин иҷода ҳастай бо нахе киртои ҳастай ки 350 сомона. Барои шумо ва айноми канали Либостиви гап задем, бо арзонтарам карда метавонам. Ина марҳамат киртошон ба дараҷа олизор, сифати оли, сангошам аҷоибутанд. Ма барои чизе ҳастем хӯестам ки сангошон оригинал задагианд. Сангои Сваровски тоза задагианд. Хел мисол бигӯем чӣ надора. Бохи сарбаланда обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.